рушди соҳаи варзиш дар қаламрави мамлакат дар доираи ташаббусҳои варзишпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат таъмин мегардад. Дар ноҳияи Хӯросон ҷиҳати тақвияти ин соҳа ва бунёди иншооти гуногуни варзишӣ фароҳам овардани шароити машқу тамрин барои дӯстдорони варзиш таваҷҷӯҳи зарурӣ равона гардидааст. Дар доираи истиқболи арзанда аз 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии мамлакат дар ин ноҳия даҳҳо толору майдончаҳои муосири варзишӣ барои варзишдӯстон бунёд гардидааст. Аммо риққатовар он аст ки масъулин ва он нафароне ки ба нигоҳу бини ин майдончаҳо вобастаанд ҷиҳати дар сатҳи хуб ва обод нигоҳ доштани чунин майдончаҳо аҳамияти зарурӣ намедиҳанд. зимни наворбардорӣ ба мушоҳида расид ки аксари майдончаҳо аллакай корношоям гаштанд ва симтурҳои атрофи майдончаҳо кӯҳнаву фарсуда шуда ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нестанд. майдончаи хурди футбол аз соҳибкорон мебошанд ва соҳибкорои ноҳия албатта назорати тамоми самтодармӣ мебошанд ва тамоми ҷавонон шабона шомгоҳон раҷо ба бозии футбол аксари ҷавонон машғул мешаванд. дар соҳаи маорифи ноҳия низ ба раванди дарси тарбияи ҷисмонӣ на он қадар аҳамият дода мешавад. дар назди муассисаи таълимии рақами 3 ноҳия толори кушоду барҳавои пӯшида ҷойгир буда ҳолати нохуб дорад. аслан чунин толорҳо барои гузарондани машғулиятҳо дар давраи зимистон пешбинӣ мешавад, аммо дару тирезаҳо шикаста ва ҳолати дохили толор барои гузарондани дарси тарбияи ҷисмонӣ мувофиқат намекунад. тибқи иттилоъ дар ин толори вайрону валангор хонандагони муассиса аз рӯи намуди баскетбол ва волейбол ба варзиш машғул мешаванд. дар муассисаи таълимии рақами 2 ноҳия низ барои гузарондани дарси тарбияи ҷисмонӣ ва машғулиятҳои варзишӣ чандон аҳамият дода нашудааст. тибқи иттилоъи роҳбари муассиса дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ бо назардошти мавҷуд набудани толори варзишӣ ба таври назариявӣ гузаронида мешавад ки ин омил боиси фарсахҳо аз назар дур мондани рушди варзиш мегардад. муассиса толори варзишӣ пӯшида бошад надорад. машғулиятҳо шашкаву шуомот ёдирам симфоният мезанад. ҳастан соҳибкороне ки вай ҳама ба кори худаш машғуланд. ягон кас иҷара омода раҳми моро намехоҳад. варзиш омили солимӣ, зебоӣ ва тарбияткунандаи дӯстиву бародарӣ дониста мешавад. тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи варзишдӯстӣ воситаи хубест ҷиҳати пешгирӣ аз амалҳои номатлуб ва рафтору кирдори ношоиста. аз ин рӯ масъулинро мебояд барои наврасон шурӯъ аз муассисаҳои таълимӣ шароити созгор фароҳам оваранд, зеро без заминаи хуби варзишӣ ноил шудан ба рушди варзиш ғайриимкон аст.